ассалому алайкум деҳқонони азиз. имрӯз мо бо шумо якчанд усулҳои кишти тухмӣ барои гирифтани кӯчати барвақтаи помидорро дида мебароем. хуб, усули кӯчат кардан чӣ афзалият дорад? Якум, бо усули кӯчат кардан шумо мавсими киштро дароз менамоед. Яъне агар бо усули анъанавӣ тухмиро дар моҳи апрел ба замин партоед, бо усули кӯчат кардан шумо дар моҳи апрел ё ки набошад дар охири моҳи март кӯчати тайёрро гулкардаро ба замин мешинонед. ин имконияти гирифтани ҳосили барвақтаро медиҳад. дуюмаш ин ки агар шумо заминро барвақт аз кишти якум холӣ кунед, имконият пайдо мекунед ки кишти такрориро кишт кунед ва даромади оилатонро баланд бардоред. савимаш ин ки чӣ хеле ки медонем тухмиҳое ки аз ширкатҳо мехарем қимат мебошад. агар инро замин ба бевосита кишт кунем, мумкин ки нисби онҳо сабзида набарояд. барои ҳамин агар кӯчат кунем, сабзиши онҳо фоизи сабзиши онҳо баланд мебошад ва мумкин ки то 90-93% тухмие ки кишт мекунем сабзида мебарояд. акнун биёед бо шумо якчанд усулҳои муосири кишти тухмиҳои помидор барои тайёр намудани кӯчати барвақтаро дар амал дида мебароем. барои кишти тухмӣ аз ҳама пеш хоке ки ба он тухмӣ кишт карда мешавад тайёр кардан лозим аст. барои ба даст овардани натиҷаҳои хуб ва кӯчатҳои босифат ва бақувват, мутахассисон ва деҳқонони ботаҷриба компост ё ки порӯи пӯсидаро истифода мебаранд. чунки компост ё ки порӯи пӯсида аксарият моддаҳои ғизоӣ ки барои ниҳол лозим аст дар таркиби худ дорад. инчунин чунин субстрат тез гарм мешавад, обро, ҳаво ва гармиро нағз мегузаронад. таркибаш ғовак буда барои нашунамои решаҳо мувофиқ мебошад. пеш аз истифода бурдан порӯи пӯсидаро аз ғалбир гузарондан лозим. зинхор порӯи нав ё ки нимпӯсидаро барои кишти тухмӣ истифода набаред. тухмӣ намесавзад, ҳам тухмиро исроф мекунед ва ҳам вақтро бой медиҳед. агар компост ёфт нашавад, бо дигар вариантҳо ҳаст. агар компостатон кам бошад, шумо метавонед 3-1 ҳисса компост ва 3-1 ҳисса қуми дарё ва 3-1 ҳисса замини хосилхезро гирифта истода, ҳамаша ғалбир гузаронда, омӯхта карда истода метавонед истифода бурда. ё ки набошад 50% хоки хосилхези рӯи замин ва 50% компостро аралаш карда омӯхта карда истода кишт карда метавонед.